дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия бахшида ба 30-мин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади ботантана баргузор гардид. Дар чорабини аъзои шӯрои федератсия, вакилони Думаи давлатӣ, роҳбарияти вазорати корҳои хориҷӣ ва дигар намояндагони мақомоти давлатии Федератсияи Россия, сафирони кишварҳои хориҷӣ, аҳли илму фарҳанг, инчунин ҳамватанони муқими Федератсияи Россия иштирок намуданд. Сафири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода зимни сухани ифтитоҳӣ таъкид намуд, ки истиқлоли давлатӣ дар таърихи халқи тоҷик як рӯйдоди сарнавиштсоз дар масири бунёди давлати соҳибихтиёр, ҳуқуқбунёд дунявӣ ва демократӣ гардид. ҳамзамон истиқлол дар эҳёи анъанаҳои миллӣ ва асосҳои давлатдории тоҷикон саҳми муассир гузошт. Дастовардҳои муҳимтарини Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ ҳамчунин нақши афзояндаи давлат дар арсаи байналмилалӣ қайд гардид. ҷашни истиқлолро барномаи ҷолиби консертӣ, ки таҷассумгари таърихи бостонӣ, фарҳанги ғанӣ ва бозгӯй аз анъанаҳои деринаи халқи тоҷик буд, пуршукӯҳ гардонид. ҳамчунин ба меҳмонон филмҳо ва наворҳо дар бораи дастовардҳои бузурги Ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи 30 соли истиқлоли давлатӣ намоиш дода шуд. Воқеан истиқлоли давлатӣ барои мардуми тоҷик бузургтарин арзиш ва мероси миллӣ ба шумор меравад. аз ин лиҳоз ба муносибати таҷлили солгарди ин ҷашни муҳим роҳбарон ва фаъолони созмонҳои ҷамъиятии тоҷикон дар Русия, инчунин намояндагони аҳли зиё ва дигар доираҳои илмиву фарҳангӣ аз миёни зодагони Тоҷикистон ҳузур доштанд. онҳо ин ҷашни муқаддасро бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ҳуввияти волои миллӣ таҷлил намуда, тамонаи шукуфоии ҳамешагӣ ва пешрафтҳои бузурги минбаъдаи ватанро иброз намуданд. дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия низ бо мусоидати консулгарии генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Урал ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии идона баргузор гардид. дар он роҳбарону фаъолони созмонҳои ҷамъиятии тоҷикистониёни муқими 4 вилояту 2 округи мухтори минтақаи Урал иштирок карданд. дар назди ҳозирин консули генералӣ, намояндаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Урал ва роҳбарони созмонҳои ҷамъиятии тоҷикистониёни муқими ҳавзаи консулӣ изҳори андеша карданд. зимни суханонӣ дар бораи марҳалаҳои асосии дастовардҳои умдаи даврони истиқлол ва ҳадафу вазифаҳои стратегии он, аз ҷумла дар мавриди пешбурди ҳаёту фаъолияти саодатмандонаи ҳамватанони бурунмарзӣ изҳори назар карда шуд. дар ҷамъомади идона санъаткорони тоҷик барномаи ҷолиби консертиро пешкаши ҳозирин гардониданд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз Федератсияи Русия барои барномаи ахбор.